Ассалому алайкум дӯстон ва бародарон, апа ва хоҳарон, хуш омадед ба канали мо, ба канали Усмон ТВ. Касе ки дар канал меҳмон аст, ҳатман подписатсия кунед, ҳамун дастгирам фаромӯш накунед. Бародарон, як тайпа шапалоқ бизанед. Фикрҳои худтонро дар комментария бинависед. Иншааллоҳ кӯшиш мекунем бародарон камбудиёро ислоҳ кунем. Имрӯз омадем молбозори ноҳияи Хуросон, бозори Уялӣ. Нарх навои биққа барои бонӣ, биққа барои гӯшт, калону майдаро сиёмка кардем. Бародарон, молои майдаро сиёмка кардагем. То охири видеоро тамошо кунем. ба бародарон, бисёр бародарон тамошо мекунам, подписатсия кардаги нестанд. Ай ҳамо хоҳиш мекунем ки подписатсия кунем, видеои моро тамошо кунам. Рафтем, видеои мо сар шуд. ина бародароя биққа савдо шид 10100 сомон. Қанча камтар шух буда мезана мегудама. Фардагишам хозайне ки моли ёшай. Богандиша бо ништяк мешава. Хафошам суза чоркин ҷои беҳтария барои бастанам хубай. ина бародаро айнаҷа устанда барои киштанам суза мега, барои бониям суза 12-13 та буда, 13-14 та аз бародаро нарх уҷбо нарх ай чанд сум то чанд сум ай нарх ай чанд сум то чанд сум ай 1000 сум то 1500 мега. ина калоноша 1500 тесе бо мемира дора. нав калоноша ва майдоша 1000 сум мега. ина бародаро я бақа беҳтарина бақа барои бастан бақаи чотка беҳтарина. нархша чанд гуфте када? 15000 гуфтеса. 14000 ҷои пулгириш мега. молои талби аст, ҳоҷи талби абрамон ҷоми. номери телефон чанд ака? 933 44 00. харидоро боша занг занед. сименталам дорад. я тай дига сименталам дошта, ози гурам сиёмка мекунем. бо хонада доштаи мақсадат. номери телефонш ҳамин номеро занг бизанам. номери ҳоҷи талби ака занг бизанед мешавад. ина сименталам бародарои ҳамон бародар момадай. ҳамон номеро дай бародаро занг бизанед. беҳтарин симентал бо доштай хонада мефурӯшад. иштияк будай симентали беҳтарин. бародаро нархша 20000 гуфтеса бо муомила дора мега. симентали тоза беҳтарина. ина бародаро як гӯспанди 4 сол будай. нархша 4500 гуфтеса бо муомила дора. гӯспанди беҳтарин фарбе. ина бародаро думба шавем. гӯспанди пеши бузург. иште ина ака аваз буқота дита барои худот гирифтия. нигоҳ ку буқачои соза, буқачои беҳтарина барои варианти савдошидагиш. ҳардаш чанд савдош? ҳардаш 11 савдошида. буқачои соза. инаша 6000 сокнем мешава. инами аллара 6000 сокнем. уша 5 сиёҳа 5 сокнем нағзай соза. куншон аҷоибон спед намекунда. ина бародароя бақачаи сиёҳ будай. барои киштанам созай, бастанам созай. 14000 гуфтеса бо муомила дора. бозор 13000 кадай надодеса. ай сиёҳи беҳтарин барои киштанам созай бо бубандӣ мешавад. ина бародароя бақача
Качай беҳтаринай. Чушан суза фарбекшан бад нест беҳтаринай. Нақша 8000 гуфтисе бо муомила дора. Бозор чанд када ка? Бозор чанд када? Бозор 7 када нададай бега. 7 акам тар баландаю. Качай суза меки. На бародарон се гуспандои беҳтаринай. Гуспандои Мамисуф будай. Акай Мамисуф айн тамошо кайса буси гуспандои хита ва чи ғилом овадаga ғилом. Ҳоз нархоша меписем чанд сими мегам. Акай Мамисуф бибиям гуспандои хита инами. Чанд сими гуфти ёра? 1800 ардиш. Бозор чанд ка? 1800 гуфтиса қиматтарай. 1200 1300 соза. Немай дакиша чанд гуфти? Ардиш чанд кад? Оне. Имай дакиша? 1300 сум мега муомила дора майдакиша. Якай Мамисуф гуспандои худат.